бо дастури роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, ҳайати шахсии дастгоҳи раёсат як рӯзи истироҳатиро ба кӯмаки марди деҳқон бахшида барои ғунучини пахта рафтанд. 80 гектар майдони пахтазор дар заминҳои 91 гектараи хоҷагии ёрирасони мақомоти корҳои дохилӣ дар ҷамоати деҳоти меҳнатободи ноҳияи Зафаробод ҷойгир аст. Соли ҷорӣ дар майдони пахтазор ду нави пахта, намуди туркии Глор ва нави маҳаллии Хуҷанд 67 кишт шуда буд. Санаи 19 сентябр бо иштироки сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, Навҷувонов Абдулло Шамбиевич маъракаи чиниши пахта оғоз ёфт. Барои ҷамъоварии ҳосили пахтазор дар баробари чинакчиёни маҳаллӣ аз ноҳияҳои Зафарободу Спитамин, кормандони шуъбаву хадамотҳои дастгоҳи марказии раёсат сафарбар шуданд. Дар рӯзи аввал чинакчиён 8 тоннаву 42 килограмм тиллои сафед ҷамъоварӣ намуданд, ки нишонаи фаровонҳосилӣ аст. Нашонамои хуби пахта аз самаранок коркард шудани майдони пахтазор гувоҳӣ медиҳад ва барои расидан ба чунин нишондиҳанда заҳмати кишоварзони мақомот, аз ҷумла масъулини ба корҳои хоҷагидорӣ вобаста гардидаи шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Зафаробод назаррас аст. Нархи чиниш 60 дирам муқаррар шуда баъди ҷанбаси рӯзи корӣ пардохт мешавад. Ҳамчунин чинакчиён бо хӯроки серғизои нисфирӯзӣ таъмин гардида барои рафту омади онҳо нақлиёт вобаста карда шудааст. Давоми 2 рӯз санаҳои 19 ва 20 сентябр дар хирмани мақомот 15 тоннаву 200 килограмм тиллои сафед ҷамъоварӣ шуд. Барои саривақт ҷамъоварӣ намудани пахта ҳамарӯза аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ аз 100 то 130 нафарӣ ба пахтачинӣ ҷалб мешавад.